силовой структура ба сарф кардаги. Ман ҳаққи маънавӣ дорум гапзанида. Ай хизмати ҳарбӣ 2 сола мегӯю ки айну ҷаш сар кардаги ман ҳақ дорум туда гап заданда. Ягон кас ҳақ надошта бошад ку ман ҳақ дорум. Чӣ ба ина? Чӣ ба офитсеро гушна, чӣ ба офитсеро ташна, чӣ ба офитсеро либос надорад, чӣ ба офитсеро шароити хуб надорад, чӣ ба офитсеро мошин надорад, чӣ ба офитсеро хонаи хуб надорад, чӣ ба гушна мемононӣ мора. Савол. О рафиқои ман, о қати ман кор карагиянд. Аксарияташ қати ман будагиянд. Любой ҷода. Чӣ ба тарӣ мекунӣ? Ту кӣ? Тура фарзандат хизмат карагия ягонтиш? ҳамин шорухит хизмат карагия 2 сол ақалла армияда. Як бор перекритет рафта худта барои қабул кардан рост истодагия намедонам 3-4 соат. Не. А дигарон меистад свет надорад баъзеш. Дар шаҳру ноё свет надорад. Корманди милитсия, корманди амният. Намедонам. Мошиниш бензин надорад, шавда ка тревога мети. Эмомали намедонам чизе мурчик газидай мега. Эмомали Раҳмона мурчик газидай бояд тревога бите мегад, ҳама да тревога мети. Мардума подстава накунед, озодихоҳои подстава накунед. Одамое ки подстава кардестин, телефоношона гирифта изяти кара, чӣ мекунен? Комментария менависен, телефон мекунен агентотонда, гумоштотонда, ҳамаша дорем мо. Бугун ки анамин давлатҳо будаги агентотонам вазияташ безеб мешавад. Ман дорум. Просто уям тоҷикай терпен доштестам. Агар не ҳайку шикортон мекунам. Фаҳмидӣ? ва ӯ намедонам гирья нола баромаде ки хитона кино мекунен уқате ки намешавад спасад карабад. Барои ки факт есть факт. Ман факт мебурорум. Худам сар натим через каналҳои партизаним сар метам. И канал, например, гап мезанем мо. Бо каналҳои партизанӣ дорем. Анон каналҳо хит сар метем. Озодихоҳ, журналист, блогер, любой кас бечақа нашав. Мон гап занад, ҳаққа гап занад. Иҷозат бите ҳаққа гап занад. Пулата гап занад. Суми ту дуздидагита гап занад. Суми барангиҳо дуздагира гап занад. Ана ӯ ҳаст. ин муборизи синфи коргару деҳқон. Синфи коргару деҳқон бисёр. Ҳаме мора ту сер кара метонӣ? Ина биро ҳозир бугӯ ки ман ҳамада хона кара метам, кӯчаотона асфалт мекунам, свет метам, шароит метам, кор метам, мо бас мекунем. Инами ҳозир бас мекунем. Ҳозир инами бас мекунем мерем. Тамом. Ягон чӣ кор намекунем. ҳамин деҳқони кара мегардем онҷода. гандум корда. Намедонам ягон кор кард. Ту шароит кил мода. Кӯчаи ман асфалт бошад, ман барои ки 5 та заводи тилло дорам. хонаи ман да свет бошад, хонаи ман 2 этажа бошад, ҳамаи шароит дошта. Ту мекунӣ мада. Ҳеч ки намекунад. Ман 18 сола ман туда сарф кардам ку. Ман хизмат кардам 2 сол давлати ки та авлоди карагӣ. Намедонам хондум. Ман намедонистам ин чизоро. Падари ман агар раис мебуд мегуфт ки ҳамин давлат авлоди ай хизмат накун бачам, намекардам. Намедонист охир. То ҳамаша фаҳмидам ки вақт гузашт. ҳамара мефурӯхтагӣ ти хоҷадор худтоне. Ягон кас хоҷадор не. Мардум хоҷадор намешавад. хоҷадорам шумоен, ҳамаш худтоне. пулам шумо мегирен, ҳамаша шумо мегирен. Мардум ягон кор намекунад. Ягон офитсере ки ам мардум буромадаги вай ягон путат намекунад. Ягон вақт путат карагӣ нест. Ман ҳамаша медонам. Барои ки вай фикр мекунад. 2 сол хизмат карагӣ, иққа сол хонд азоб кашида. Вай фикр мекунад як коро карам. ҳамун чизе ки мекунад, ама одамои худтон мекунад. бо ҳамора ранге ки намин мардуми оддӣ мегирен, результат мекунен, бо дарни мақомотам анамхе синфи коргару деҳқону бачаш ки ранги ман кор кара, хизмат кара омадагӣ, бо ҳамора мегирен, результат мекунен, худтон пасава мекунен, коррупсия кати аксарияташ зиндон кардагӣ. Шумо кардагӣ. аксарияташ ҳам коргарои хубай. Ман мешиносам бисёрш. унаму бачаҳои коррупсия қапиданда. унаму фирӯз буд, намедонам бисёр одамо буд, намедонам унаму одамои хам аксарияташ куш буд, пул гирифта буд. Лекин ҳамуно ҳама шогирди ки буд? Падари Шорух буд, Саид Фаттоҳ буд.
барои чӣ Саидфаттоҳро маҳкам накардам? Савол. барои чӣ? барои чӣ? ҳама шогирдои ҳам буд ку. барои чӣ маҳкам накардам? просто айкор гирифтам. чӣ ба? уро бахшида мешавад, далери Эмомалӣ бахшида намешавад? Иззат Амона бахшида намешавад? Иззат Амон пул гирифтагӣ нест, дузида пула берунда бировардагӣ нест. ё далери Эмомалӣ, ё намедонам бачаҳои Бадахшон, Амриддин, Чоршанбе, ҳар кадоме ки чанқа одаме ки маҳкам кардагин шумо. Афв кунен оʻро, озод кунен. Зачем шумо одаморо маҳкам кардам? Чӣ кор мекунӣ? Ай маҳкам кардам туда чӣ? Изолятсия кардани ҳамон одамо чӣ дар кор туда? Изолятсия кардестӣ. Уҷада худат изолятсия мекунӣ, и давлатода меояд, хуҷаинота мегӯӣ изолятсия мекунанд мардум. ҳатӣ бо одамои худат ки сохтаги одамот изолятсия мекунӣ. Чӣ кор мекунӣ? Дига дошта наметавонӣ ту интернет ай. Ана бина фикр карда баромадагиам. ҳамин шумо изолятсия мекардем пештар, даври удов 89-92 омаданда изолятсия карда будем ки бисёр равшанфикру ақлоя, ба саводу ба дили гурдаҳоя маҳкам мекардем, через амниятҳои ҳар ҷо ба супориш медодем, пул медодем ки ҳамона временно маҳкам кун ки мо вазифаро бигирем, бидизем гуфта. Лекин идофашда наметонен шумо. Идофашда дига хе тоб хурд, дунё тоб хурд. ҳамира